Ассалому алейкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Мардуми чорвопарвар, имрӯз қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном Ҷиликул, хуҷаги Ишбексатторов, якшанбе бозор. Ҳамаи намуди молҳоро навор кардем. Подписчикои азиз, аз шумо фақат ҳамин дастгирӣ лайк, комментарӣ, фикротонро дар комментариҳо бинависед. Навора пурра то охирша тамошо кунед бародарон. иншоалло ягон соат пас молбозори Хумсангирам меброяд. аз шумо фақат дастгирӣ. Ассалому алайкум мардуми чорвопарвар. Наворро сар кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ишбексатторов. Буқаи савдошидагӣ 19850 сомонӣ бе тарозу савдо шуд. Подписчикои азиз, ҳаракат мекунем ҳамаи намуди молҳоро навор кунем. Ана симоша ҳисоб дорам. 19850 қариби 20000. Подписчикои азиз, ина дутаи дига бо буқои карпати беҳад ба зеб ёфтем. Савдошидагӣ 16700 сомонӣ. Савдошидагӣ бе тарозу, зинда ба зинда 16700. тамошо кунед. баъд мана ишам савдошидагӣ. иш калонтарак, камтарак. иш 17700. 17700 савдошидагӣ. ишам бе тарозу. бародарон, якта гови калони зоти, гови карпат, гусолаш буқача. Ҳамаи буқачаро бинед чӣ хел фасони хушрӯай. Ширшам сершир, дуюм гусолаш будааст. Гови шведӣ. Ширш ай 15 литр боло, то 18 литра ҷӯшидагӣ мегӯяд. То 18 литра. Нарху навошад 40000 гуфтеста, муомила дора бо бозор озирашта нарх кадагӣ нест. 40000 муомила. гап зан 905 03 83 84. хоб адрес ноҳияи Дӯстӣ, Перомаев. наи бародар савдо мекунад. 40000 муомила ҳаст бародарон. дастафкашам ташкил мекунам. 47 гуноҷинча савдо шуд. 4700. бародаро якта дига гов савдо шудеста. гови зур буда, лекин хароб буда бародаро. ихшро нигоҳ накадайда. мисолаш гуноҷинча 18000 харидор кадестай бародаро. 21000 соҳибш мега. ширша аниқ набудай, вале адирда гаштагия мега. динай ҳари рӯзай оварда будааст. ай ку барои ҳами гусалаш ягон чи нашава гуфта овардагӣ будааст. 18000 бозор кадестай озирашта додагӣ нестай бародаро. ҳоли бо мебинем савдоша ба қаб кардем. мебурем ина чанд кадам бозор. ай парашам хушро бинем. гуноҷин 8500. бунси нечи болда? биламма 8500. ана ишам иша аку намедонам. ишам бошро амоа. дуташ 8500 сеимша намедонам. ози ай қафош бурем ко. инора ҳар сешам 8.5 буда. ишам иш харобтара, ине ки сини солуш ба фикрам ки ҳамаш ягай, барое ки айведиш маълум ай. ҳаштиними сета яҷоя. хоб подписчикои азиз, гови қисри фарбе барои гӯшт.
баъзеҳо мепурсандам хелерам гови қисри фарбе бурор мега барои гӯшт савдо шидаеста бародаро 20 000 мега муомила дора 16 000 сомонӣ харидор кардаеста ҳозирашта додагӣ нест 16 000 сомонӣ савдо шуда аҷа рафтеста савдо шуда гови гусаладор 15 000 сомонӣ гусалаш буқача сутуна қанча дида 6 литр саҳар бега 6 литр шир дора 15 000 сомонӣ савдо шудааст дута буқа якҷоя савдо шудагия буқо барои бастан 25 900 сомонӣ якҷоя савдо шудагия 25 900 я бори дига тамошо кунем нархҳои аниқи оҳанӣ 25 900 ҳардуш якҷоя ҳамин қариб ки дугоник будайда бухои базедне ки беҳад базед ира чанд гирифти ака 5,500 5,500 якта буқачаам рафт яктаи дига буқача савдо шудааст 7000 ровна фикротро нависем бафишем ки камтар қимат шудагия ана яктаи дига буноҷини фарбе қисир фасон барои молкунӣ ҳам созад барои гӯштам тайёра 12,500 кардаеста мега ана ҳаҷману моала 12,500 кадаеста мега надоду мега 13000 ҷои сумгириш мега буноҷини тайёр қисирай қисири фарбе савдо шудааста манаи буқача бародаро нархи буқачаҳо ба фикрам ки бо боло рафтагиай 9,500 амира кардаеста мега аки айсуханои соҳиби молай 9,500 надодааст бо як каси дига омадай ҳам надодагида бите гуфта истодагиай ҳозирашта додагӣ нестай бародаро 9,500 яктаи дига буқа барои бастан 13000 мега нархша муомила дора хоб 11000 сомонӣ бозор кадай 11000 не қафошам бинем марҳамат кала ина бародаро буқаи зар қача 81 гуфтеста бародаро 8100 сум 7300 бозор кадаеста бародаро 7300 сомонӣ бозор кадаеста че ситта 7500 дита буқача фурӯхтеста манаи додарак хоб 7500 муомила дора бозор 7000 пурсидеста дита буқача қатиш сета меша хулдака 64 6400 марҳамат савдо шуд хоб ина очабача савдо шудага буқача оз очишам нишон метем буқача ширхӯр 25000 қати очаш гирифта оз очишам нишон метем ай очашай бародаро аванги гусалара очаш 25000 очабача савдо шудагия ё бисмилла ана пуштро тамошо кунем на бозорам ай бола як тамошо кунем пеш тарозу омадаги бо ягонта мол омад ҳозир сёмка мекунем
подписчикои азиз, сетта кушхори калони фарбе савдо шудаги, ҳар сеш якҷоя 16000 сомони. бинед чӣ хел кушхоро тайёр шудаги, бе тарозу 16000 сомони ҳар сеш савдо шудаги. марҳамат. подписчикои азиз, нархи баррачо се таш нар будай, се таш мода, 6 та баррай. Ну айшик биромадагӣ. Хоб се таша 13 пурсида истай, се таша. Оз бо як кас омада 6 таша якҷоя 13 пурсида истай бародаро. Ҳамаша мегирмага 1300 бите. Оз рашта дудагӣ нест. Оли савдо када истай бародаро мана. подписчикои азиз, ина бо 6 таи дига кушхори савдо шудагӣ барои бонӣ мепартои нода тайёрай барои бонӣ. Хоб 2700 сомонӣ 6 та якҷоя савдо шудагӣ мана сумоша ҳисоб дорад. Тамошо кунед. Ду таш шохдор буда, дигарош бешох. Якта дута. Мана 6 та якҷоя. ай барра бинед. Кабут ала 1400. Qo'chqarmi? Moda budast. 1100 сум пурсидеста бозор амира. Малой Алишер старший. Ko'rmang. Xo'p, Gusfandi ochavacha 4000 muomala dora. Dandonosh. Hisob. Necha qildi bozor? 3500 сомон бозор кадай бародаро. 3500 сомони очавача Гусфанди 200. Xo'p, qo'chqara? Urg'ach, barash moda budast. Marhamat. Narxi tuxli barodar, baroyi molkuni. Xo'p, ду ташаи аҷоя 4300 сомон кадаст. Ду ташаи аҷоя. Озрашта дудагӣ нест. Дуними гуфтаи судагия. Барои мол кадан тухли 422 кило буромадай оли савдо шудагӣ нестан яке. Оли маслиҳат кадестан ку чанди тугри мегира. Соҳибиш 50 гуфтагия, хоб харидор 48 49 гуфтагия. Ҳозир бо мебинем, агар савдоша ба қаб кадем, гап мезанем бародаро. 422 кило буромадагия. Хуллас, подписчикои азиз, ира нарша ане када натонистем. Баҷо када наимо. Нарша баҷо кадам. 422 кило буромад. Хоб аку маслиҳат байни худшон шудагия. Анир нашуд хуллас. Хоб аку иш омад мана. Бибинем чанд мебуроя. Чанд савдо шуда ка? 12 чанд? 293. 293. 12600 савдо шудагия, 293 кило буромад. 47 сомони баркаш. 327 кило. 327, 47 кило баркаш. 47 кило баркаш, 327 кило. подписчикои азиз, навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем. имрӯз молам камтар буд. касе то охир то ҳамиҷаро тамошо кард, дар комментария рақами 44 бинависен. аз шумо фақат лайку комментарий дастгирӣ, хуллас аз мо навораи хуб. баъди ягон соат пас молбозори Хумсангира мебирояд. интизор шавед, дастгириро фаромӯш накунед.